салом дӯстон ва боз як сайти дигар барои пулкоркунӣ бо воситаи задани ссилка барои регистрация кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Вақте шумо регистрация мекунед 50 рубл сайт ба даркатон метавад. Промокода бинависед. Промокод дар поёни видео мешавад ва промокод дар ҳамин экран олибон нишон метавад. ва дар инҷа чӣ хел кор мекунӣ ва инҷа тарзи якум через сайт амира мекушоем ва ин амура сайта нишон метавад. ва дар инҷа нависаги ки выполнить поиск, инҷа поиск ҳамин сайта мековӣ ва дар инҷа нависаги ки последнее выполнение задания скриншот, яъне ки скриншот сайта ки ёфте скриншот мекунед, рӯй мекунед. Агар кор карданӣ бошад, продолжить-ро интихоб мекунед ва корро сар мекунед. Ё ки агар мисол як дуюм, сеюм задания бошад, ки предыдущим шаго мезанӣ ва ахир меояд. Инҷа нови задачаро интихоб мекунӣ, задани нава нишон метавад. Бо ҳамин сайт барнома барои телефон дорад, метавонед дар телефон установка кунед ва ба воситаи телефоном кор кунед. ва тарзи дигари пулкоркунӣ бошад задачия. Задачида пул бисёртар мо кор мекунем ва задачиро мекушоем. Дар инҷа мода заданиёро нишон метавад. Клик соцсети YouTube, регистрация с активностью, регистрация без активности, голосование, игры, яъне бозиё, мобилни приложение, барномаҳои телефон ва дигар сайтҳо ҳастанд. Ва инҷа автооплата, многоразовый автооплаташ ҳамин кор кардӣ сразу пул мегузарад, многоразовийш ирӯз кор кардӣ пагаҳ такрор мешавад. избирни бошад заданиёе ки такроранд избирнида мемонӣ шумо ва бо кор кардан мегиред пагаҳ бо ҳамин заданиёро. ва метавонед заданиёро скрит кунед ва дар инҷа стомис нависаги инҷа менависед, мисол 2 рубл, 5 рубл чанд қайд менависед ва ҳамон қадар заданиёро дар инҷа нишон метавад. ва дар инҷа заданиёи 2 рубл 9 копейка нишон додагиай. Мисол гуфтагиай ки дар ҳамон сайт медоред, хай баъд ҷо активности ягон сайта переход мекунед 2 рубл 9 копейка, ё ки регистрация с активности регистрация мекунед бо ягон мисол дар ҷо навистагиай чӣ кор кардан дар кораи ҳамун заданиёро буд мекунӣ, хай набиёядша мекушоем барои фаҳмошидан. ва ин инҷа дар нависагиай ки чӣ бояд кард регистрация мекунӣ ва инҷа ҳамаша мехонед ва ҷавоба рӯй мекунед. Ҷавобе ки рӯй кардед ва шумо 14 рубл кор мекунед. ва дар инҷа ина бо задани 3 рубл 50 копейка ҳастай ва охир заданиё дар инҷа кор кардан мегиред ва пул кор мекунед. Ва ина бо 15.39 ҳастай, 16 копейкарам ҳастай, 70 копейк, 1 рубл 40 копейк ва заданиё хай кадомеш ки шумо дар махолаи мегиред. ва бо ҳамин сайт программа дорад. Программаша ки установка ки карда инҷа бесплатная программа предназначена для распознавания заданий пользователям. Программаша ки установка кардед бо воситаи программа авторизация мекунед. Инҷа программаша скачат мекунед ва программаро ки скачат кардед шумо установка менамед. Через ҳамон логин паролтон медроед ва ба воситаи программа кор мекунед. ва инҷа гуфтагиае ки программа скачат кунед, дар компютертон установка кунед ва через логин паролтон бидроед ва дар инҷа заданиёро буд кунед ва скриншотро рӯй кунед. инҷа бо видеош ҳастай дар бораи ҳамин сайт чӣ хел пул кор мекунӣ ба воситаи ҳамин сайт. ва мобилни задача ҳастай, яъне ки бо воситаи телефон кор мекунем ва мобилни телефонро мекушоем. Дар инҷа назарovat аст мобилное устройство, яъне ки бо воситаи телефонтон пул кор кунед. ва инҷа установка приложениеҳо ҳастанд. Приложениеро установка мекунед, кор мекунед, ё ки установкаи оценка ва установкаи отзыв, яъне отзывш комментария менависӣ. Оценкаш бошад Play Market-да галочка мемонӣ. Приложениеро установка кардӣ, баъд галочка мемонӣ, инҷа бо нависагиай чӣ кор кардан дар кора. ва инҷа нишон додагиай ки ҳамин профитаска шумо метавонед дар телефонтон установка кунед. ва ина якта приложение пример овардагиай. Запустите приложение и сделайте скриншот, яъне приложениеро мекушоед ва скриншот мекунед, яъне сурат мегиред ҳамин экрани ҳаминро ва рӯй мекунед ва пул кор мекунед бо воситаи телефон. вақте ки пул кор кардед шумо вывести денгиро интихоб мекунед
ва плотона метавонед дар кашлоки вебмани Payer, Kiwi, Яндекс денги метавонед плотона бигиред. Ва инҷа бас не одного заявка навои плото барое ки ман ҳозир нав регистратсия кардагиам, оли ягон бор аз сайт пул нагирифтам. Инҷа номери кашлокатонро менависед ва далеро интихоб мекунед ва пули коркардагитон дар баланстон мегузарад. ва инҷа хочу стат модераторам дора. Инҷа шумо метавонед модератор шед ва агар шумо 500 задани кор карда бошед. Ва дар инҷа нависагие ки агар шумо 500 задани кор кардагӣ бошед, шумо метавонед модератор шед дар ҳамин сайт, метавонед оилӣ бигиред, ҳамчун коргари ҳамин сайт мешед. инҷа ваш статус нависагие. Дар инҷа статуси шуморо нишон медиҳад: новичок, пока не модератор, все очень плохо, социфоб ва айҳама охиронаш без партнёров. ва айҳама баланд шавед. Вақте ки ҳамин айҳама баланд шид, шумо ба ҳазур метавонед модератор шед дар ҳамин сайт ва кор кунед. ва на партнёрский программа дора. Партнёрский программаро интихоб мекунем ва дар инҷа приглашайте иттисол к вашим знакомым и получите 10%. Яки 10% ҳамин ссилкаро копировать мекунед, дӯстотон дароӣ мекунед ва 10% аз пули коркардагӣ ва ё кор мекунед. ва ба инҷа нависагие ки шумо метавонед дӯстотонда 50 рубл подарка кунед. ва барои получить промокодро интихоб мекунед ва получить промокод мекунед. ва ин промокода вақте ма дар поёни видео мемонам, вақте ин промокода шумо нависед, вақте регистратсия карда, ин промокод ввести при регистратсия ва шумо 50 рубл дар баланстон мегузарад. ва ин ссилка барои регистратсия кардан ҳамаша дар поёни видео мемонад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.